Майдони Озодӣ ташкил шудан, дар Майдони Озодӣ 14 шабонарӯз мубориза будам. Баъдам омадам, дар роҳ ба даст шудем. Аз Ӯзбекистон дар омада то ҳозир мисли Нурак, мисли Қавоқ Сарибов, штабда кор кардам, қати Лангари Шарипов ва Лангари Шир, қати Лангари то 29 мая кор кардем. Мо ҳамаҷа коғаз дорем, ҳамаҷа справка дорем, медонам ман, ки ман мубориза будам. Вақте ки ҷаноби олӣ тараф, ҷаноби олӣ гуфт, ки ватан дар хатаре, як чанд маротиба такрор кард, ватан дар хатаре, мо ин ватана, ин сарзамина, ин миллата аз гардо гирифта омадем. Рост мегӯяд, дуруст мегӯяд, ватан дар хатар буд. Ана мо хотири ватан, дар хотири кӯҳи задмон рафтем, ҷанг кардем ҳатти ҳамин оппозитсия. Ана ҳозир моро танқид мекунанд. Ту мега рафти, кия куштӣ, қати ки рафти ҷанг кардӣ, қати тоҷик ҷанг кардӣ. Бале, мо қати тоҷико ҷанг кардем. Шумо аъзои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон шиданӣ ҳастед? Бале. Ба кадом хотир ҳастанд? Хотире ки ман ҳамин чизое ки пуло ғорат кардан, миллиард, миллиард, миллиардҳоро ғорат карда бурдан, коғазош ҳаст, сафараи гилоф ма гирифтам, ма меорам. Вақте ки мо ай Майдони Озодӣ омадем, ай рафтем, ай чи гаштем, омадем, 14 миллион суми Майдони Озодиро бурдан. Бояд ҳамин сум 14 қопча, 14 миллион буд. Ҳамин 14 миллион бояд меомад дар банк, дар банки давлатӣ меистод, ки неи одамое ки барои миллат, барои сарзамин, барои конститутсия рафта ҷон доданд, омада ҳамун ёрдам. Ягон таша ёрдам додагиса. Ҳамин 14 миллион то мо Майдони Озодӣ гаштем, ҳамин тақсим шудаги. Мо тамоми Помира, Москва таъмин мекардем, Душанбе мерав қаймоқи мо. Боз мо чӣ меорем? Эрон меорем қаймоқ, 100 грамме 5 сомон неста. Моши мегирифтагии одамо чанд сум? 150 сум, 100 сум, 70 сум. Ба ҳамин хотир аъзои ҳинид шидед? Бале, бале. Ба хотире ки, масалан, иҷро нашудам? Ягон кор наҷо, ягон ҷо мере, калта намегирад, на прокуратураш, на судаш, на ягон идорааш мере. Муроҷиати шумо баъд аз сӯи ҳамин Ҳизби Наҳзати Исломи Тоҷикистон чӣ гуна пазируфта шуд? Чунки шумо дар пештара, масалан, зидди мухолифин ҷангида буд. Ноақияй ман гузаштам демократияш, ман Наҳзати Ислом даромадам, дохил шудам. Муроҷиати шуморо чӣ гуна пазируфта намед? Муроҷиати мара бисёр пазирам, бисёр чарчар кардем, марҳамат мекард. Омадем, ина моҳи марта Наҳзати Ислом. Ягон ҷо мерем, ба демократаш ягон ҷо мерем, гапта гӯш намекунам, ягон ҷо. Саломат бошед.